ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Don TJ. айни замон дар южни қарор дорем, назди мости Султони Кабир. аз ин тараф роҳ ба сӯи текстил ва танка мешавад. дар инҷо мости Султони Кабир ва роҳ ба сӯи Султони Кабир. ва аз ин тараф калхози Россия мешавад. хонаи имрӯзаамон тамошобинони гиромӣ дар минтақаи южни ҷойгир аст, посёлкаи Шодиёна. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, аз он ҷо мо омадем. чӣ хеле ки мебинед маҳаллаи бениҳоят обод мебошад. ҳама ҷо асфалт кардагӣ, мардум зиндагӣ доранд, бо барқ ва оби доимӣ умуман мушкил нест дӯстони азиз. освещенияшам беҳтарин аст. чӣ хеле ки мебинед ҳама ҷода бештар кунем. боисед ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. маҳаллаи обод мебошад. пешкаши шумо мана ҳамин ҳавлии фурӯширо мекунем дӯстони азиз. дӯстони азиз, посёлкаи южни маҳаллаи Шодиёна, кӯчаи Хайрулло Абдулло 7 мебошад. ин ҳавлӣ аз 7 сотиқ замин зиёдтар аст ва 4 дар хона дорад. наволмона ҳатман то охир тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, ҳавлии калон мебошад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст. ҳатман навора то охира тамошо кунед. марҳамат дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ мебошад. зиёда аз 7 сотиқ замин аст дӯстони азиз. дар ин ҷо 3 ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. дар он ҷо ошхона, ҳаммом, 4 ҳуҷра ва дар ин ҷо 5 ҳуҷраи истиқоматӣ. навес мебошад ва дар ин ҷо склад, як складе ҳаст ки 60 метри квадратӣ мебошад. аз роҳи калон, яъне аз чораҳа, аз светофори южни то ҳавлия тақрибан 800-900 метр мебошад. марҳамат, аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. тамошобинони гиромӣ, хонаҳо ҳамашон таъмир дорад. медарони зиндагӣ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад, метавонед даромада зиндагӣ кунед ё ин ки бинои нав созед. чунки замини ҳавлӣ калон мебошад, ин хеле имконият ҳаст. дуюм ҳуҷра. ҳавлӣ склади калон дорад. бениҳоят варианти хуб аст барои одамоне ки тиҷорат доранд. дар ин ҷо склади 60 метр мебошад, яъне 60 метри квадратӣ. яъне дар ин склад шумо метавонед чизҳои даркориятонро монед. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хотиррасо мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. яъне чизере ки дар навор мебинед ҳамашон нест. ҳавлӣ бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст дӯстони азиз. 24 соата мебошанд. обашам бениҳоят хуб аст, фишорашам баланд. марҳамат дӯстони азиз, ошхона, ҳаммом, 4 ҳуҷраи истиқоматӣ. дар дарони 4 ҳуҷра анҷумои соҳиби хона ҳастанд дӯстони азиз. барои ҳамин ба навор намегирем, ябора мегузарем ба ошхона. ва ин ошхона мебошад. ва ин ҷо ҳаммом. термекс ҳаст. дӯстони азиз, ҳавлӣ чӣ хеле ки гуфтем дар южни ҷойгир аст, минтақаи бениҳоят хуб аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст, аз ҷумла масҷид, мактаб, марказҳои савдо. то раҳи калонам бениҳоят наздик аст, бо транспорт мушкилӣ нест. ва ин ҷо 5 ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ иборат аз 5 дархона ва зиёда аз 7 сотиқ замин мебошад. ин ҳуҷрат реза дорад дӯстони азиз. дар он ҷо навес ва дар ин ҷо склад. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ҳавлӣ замини холӣ бисёр дорад. барои ҳамин метавонед
боз ягон сохтмони иловагӣ кунем дӯстони азиз. зиёда аз 7 сотиқ замин мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ ҳастанд. марҳамат дӯстони азиз. мактабҳову садикҳову ғайраву ғайра ҳамаш дар наздикии хона ҳастанд. бо транспортам мушкилӣ нест. ин минтақа падснос нест дӯстони азиз. анаҳа дароза. мегузарем ба склад. чӣ хеле ки гуфтем, склад чизи хуб аст дӯстони азиз. барои одамони соҳибкор, барои одамони оддӣ, барои одамони соҳибкор барои чӣ мегӯем? Барои ки метавонанд дар ин склад борҳои худашонро нигоҳ доранд. инҷо склад мебошад 60 метри квадратӣ. марҳамат. дӯстони азиз, дар ин минтақаи южнӣ нархи 1 сотиқ замин қимат аст, баланд мебошад. нархи худи ҳавлӣ 935 000 сомонӣ. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 7.6 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. бо ҳамаи чиз таъмин аст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. на он қадар дур аз раҳи калон, яъне наздик ба раҳи калон мебошад. метавонед ҳавлиро харидорӣ карда зиндагӣ кунед ё ин ки бинои нав созед. дӯстони азиз, заминаш калон аст, метавонед ҳам бинои нав созед, ҳам агарод кунед. марҳамат дӯстони гиромӣ. чӣ савол ё ин ки пешниҳоде доред, ҳатман ба соҳиби хона занг зада пурсон шавед. лекин аз ҳама беҳтаринаш ҳамон аст ки биёену аз пеши ҳавлиро бинед, аз пеши бо соҳиби хона савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дӯстони азиз, марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап биёед ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.